ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО мода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. Роҳи сафед дӯстон. Довталаб барои камарбанди вазни ним сабоки UFC Макс Холлоуэй ба чемпиони вазни худ Илия Топурия ҷавоб дод. Биёед суханҳои Холлоуэйро гӯш мекунем. Ман шунидум ки Илия дар суҳбат бо журналистон оиди ишораи ман ба маркази Октагон гап зад ва гуфт ки худаш ба ман ин чизро пешниҳод мекунад ва агар ки ӯ ин кори маро такрор кунад ва ба маркази Октагон ишора карда ба зарбазанӣ даъват кунад, пас чӣ гуна ман ин чизро рад карда метавонам? Албатта ки ман қабул мекунам. Дар ин гуна ҳолатҳои интеллекти ҷангӣ дар ҷои аввал нест. Дар ҷои аввал ҷисман бақувват будан, манаҳи сахт доштан ва тақдири баланд доштан аст. Барои ҳамин мебинем ки оё ӯ ин корро дар муҳориба зидди шахсе ки ин корро дӯст медорад мекунад ё не. Ман боварӣ надорам ки ӯ ин корро мекунад, лекин дар вақти муҳориба мебинем. Ба ҳар ҳол ӯ оиди ин чиз гап зада истодааст ва ин аллакай шавқовар аст, гуфтааст Холлоуэй. Хотиррасон мекунем ки Макс Холлоуэй дар вақти муҳорибаҳояш ба рақибони худ ба маркази Октагон ишораи зарбазанӣ мекунад ва маҳз дар чунин ҳолатҳо ӯ Гейҷиро ба нокаут равон кард. Илия бошад чанд рӯз пеш гуфт ки худаш ба Макс ин корро пешниҳод мекунад. Ногуфта намонад ки муҳорибаи онҳо рӯзи 26 октябр дар турнири UFC 308 мегузарад. чемпиони пешинаи вазни 61 килограмми UFC Шон Омели ба чемпиони нав Мераб Двалишвили маслиҳат дод. Мераб гуфт ки бо Умар Нурмагомедов ҷангидан намехоҳад. Бародар, ту аз хатогиҳои дӯстат Алҷамин Стерлинг ягон чиз наомӯхтӣ? Ту наметавонӣ барои ва гӯӣ ки ман бо Умар ҷангидан намехоҳам. Ту чемпионӣ, а Умар бошад довталаби навбатӣ барои камарбанд аст. Ман ба Мераб танҳо як маслиҳат дода метавонам. Маслиҳати ман ин аст ки ягон вақт зидди UFC нарав. Агар ки UFC хоҳанд ки ту зидди Умар муҳориба гузаронӣ, пас бо Умар муҳориба гузарон. Нагӯ ки ман бо Умар ҷангидан намехоҳам, чунки агар ту ин гуна суханҳоро гӯӣ, пас муносибатҳои UFC бо ту хуб намешаванд, гуфтааст Омели. Ва дӯстон, дар ҳақиқат ҳамин гуна аст. Ин корро чанд маротиба дида мешуд ки ҷанговароне ки бо гуфтаҳои UFC намекарданд, ташкилот бо онҳо муносибатҳои на он қадар хуб мекарданд. Тобови ҷангори вазни 57 килограмми ACA Аъзам Ғафуров дар кори кардаи Вартан Асатрян нисбати Анис Ёқубов фикрҳои худро баён кард. Биёед суханҳои Ғафуровро гӯш мекунем. Ман фикр мекунам ки ин рафтори паст аст ва барои ҳамин ман худам ӯро балтун меномам. Бигзор ки ӯ маро қапад, бо ман вохӯрад ва ҳамон гуна рафтор кунад. Анис ҷавон аст, шояд ки дар ягон ҷо каме шитобид ва чӣ гуне ки ӯ калонтар аст мегӯяд, пас аз нуқтаи назари калонтар мо метавонистем ки вохӯрем ва агар ки хатогӣ мебуд, пас Анис барои суханҳои худ бахшиш мепурсид ва мо даст дода мерафтем. Лекин ту набояд ки дар шаҳри худ ногаҳонӣ ӯро мезадӣ, чунки Анис ин чизро интизор набуд, чунки ӯ ҷавон аст, ӯ ҷанг дар кӯчаро намедонад ва боз dastoни ӯ дар кисааш буданд. Ӯ набояд ки ин корро мекард ва ҳатто агар ки ту ӯро ногаҳонӣ задӣ, пас барои чӣ ҷангро давом надодӣ? Ба қафо рафтӣ. Мешуд ки давом диҳӣ. Анис низ ба ӯ ҷавоб дод. Лекин вақте ки туро ногаҳонӣ мезананд, ту каме худро гум мекунӣ. Барои ҳамин ман фикр мекунам ки Анис рӯзи 14 декабр дар Москва ӯро хуб ҷазо медиҳад барои рафторҳои кардааш, гуфтааст Ғафуров. Бале дӯстон, ана инро ҷавоби мардонавор мегӯянд. Ва бале, Анис ӯро ҳатман ҷазо медиҳад дар Октагон аз рӯи қоидаҳои MMA. Худи шумо дӯстон оиди ин суханҳои Аъзам Ғафуров чӣ фикр доред? Фикрҳои худро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.